мо рӯзи финали конкурса 24 сентябр бо маънои ҳамура мефаҳмонам. Яъне ки ту рӯзи 14 декабрда баъд 27 сола мешавад. Паспорти хита метрискои фарзандота, паспорти оилата, ширкати дорувори шифофармо барои шумо хизмат мекунад. Доруҳо барои зиёд кардани риш ва барои зиёд кардани мӯи сар, инчунин ҳиҷома кардан дар шаҳри Москва ва равғани тозаи сиёҳдона. Доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва барои нест кардани простатит. Инчунин доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. тахфиф карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед бо диққат ва дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. Комментарияҳоро хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. Аз шумо фақат дастгирӣ кардам. Банат нависондай: ассалому алайкум ака, ҳами мара депорт кадан соли 2017. Хай проверка кардам, кушода гуфт, билет гирифтам, омадам без проблем. Рафтам ФМС, гуфтан ты ещё в депорте, не знаю что делать. Мара модарам ду бачам, занам гражданини РФ. Ягон роҳш ҳаст ака, срочно жду ответ. Бале, дар ҳолате ки ҳамсари ты агар ки шаҳрвандии Федератсияи Россияро дошта боша ва дар Россия қарор дошта боша ва фарзанд дошта бошӣ, метавона ки ҳамсарат ба мақомотҳои болоии Федератсияи Россия аз ҷумла прокуратура рафта ариза бинависона ки мақсад ана ҳамон шавҳара депортча кушода кунанд аз сабабе ки дар Россия бо ду фарзанд танқисӣ мекашад, ду фарзанда нигоҳубин кардан дар корай. Дар ҳамин ҳолатҳо метавонанд ки депортча кушода кунанд. Зайнулло нависондай: ассалому алайкум бародари азиз, мегуфтӣ ки ҷумҳурии Тоҷикистон ба таможни союз медроя меган. Ҳамин гап ростай? Дар як ахбор дидам. Мутаассифона ман худам шахсан ҳамин гапа дар ягон ҷо нашнидам ва дар ягон ахборам тамошо накардам. ҷумҳурии Тоҷикистон ба таможни союз дромадан ё ки надромаданаш ҳичи аниқ нестай, оли ягон информатсиярам нестай ва ҳар гапе ки шинидай значит гапи беасосай. Раҷабов нависондай: ассалому алайкум, агар донишҷӯра хориҷ кунанд ва боз аз нав барқарор кунанд, аблава мебаранд ё ки не? ҷавоб медодем бародар. Дар ҳолате ки барқарор кардагӣ набоша ву даъваткунӣ ба хизмат сар шидагӣ боша, метавонанд ки ба хизмати ҳарбӣ даъватш кунанд. Вале агар дар ҳол барқарор кунад донишҷӯ шавабо, ба хизмат даъват карда намешавад. YouTube нависондай: ака, конкурс кай акай Сорбон? мо рӯзи финали конкурса 24 сентябр ба вақти Тоҷикистон соати 20:00 мондагием. Дар канали Юристиҷей мегзарад. ҳозираш дам билет ҳастай. касое ки мехоҳанд ай конкурси ма билет бихаранд, ин ҳами картаи Сбербанк да сумтона партоен. И карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегира. агар ба аксия билет бихарен 1000 рубл қати 10 дона билетон метиҳем, ба 2000 рубл 20 дона билетон метиҳем. касое ки аз ҳамада бисёр билет мехаранд, дар прямой эфир бе ҳичи ваёда приз метиҳем ва чектона метонем ки дар инами рақамҳои WhatsApp рӯй кунен. бахтона бисанҷен, шанси бур кардан зиёд мебошад. финал наздик омадагиаст. Салим нависондай: Сорбон, ту адаби текста нахонҷура. мардуми Россия бисёришон суханҳои китобатиро намефаҳмад. ту кӯчагӣ карда фаҳмон ки мардум фаҳмад суханҳоитро. бахшиш. ман кӯшиш мекунам ки барномаҳои ман озод бо лаҳҷаи кӯчагӣ бигзаранд. дар ҳолате ки агар ягон текстамай рӯи телефон ма бихонам, бо маънои ҳамура мефаҳмонам. фикр мекунам дига аи зиёд озод гузаронда намешава барномаро. Samsung A10 нависондай: салом акай Сорбон, ман билети ҳарбӣ гирифтагиам, мебарам хизмат ё ки не? билети ҳарбӣ гирифтагӣ бошӣ бародари азиз, барои чӣ тара хизмат баранд охи? Парвиз Каримов нависондай: салом алайкум ака, чашмом ҷарроҳӣ кардагиам, мара хизмат мебаранд? агар дар ҳолате ки проблема дошта боша ва биноишат хуб набоша ва ту ҳуҷҷати тасдиқкунанда дошта бошӣ, ба хизмат даъват намешавад. Исфандиёр нависондай: салом ака, ма 14/12/1995 хизмат мебаранд? ҳамина ҷавоб медодӣ ака, пешакӣ раҳмат. яъне ки ту рӯзи 14 декабрда баъд 27 сола мешавӣ. дар ҳамин призифи тирамоҳӣ тира ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд. Раҷабалиевич нависондай: ака салом, чанд бор шид мешава менависам, ҷавоб наметӣ. 100 рубл ай метро штраф кунанд, 2 моҳ гузара на спориш граница гузарида запрет мекунанд, барои 50 рубл 100 рубл ам метавонанд ки запрет навиздид кунанд. чунки ман шахсан худам шоҳид шидагиам. барои 450 рубл қарзи сим-карта одама запрет навист кардагиам. Бобохонов нависондай: акаҷон, ма дута фарзанд дорам, ма да поиска овардиан, ира чӣ хел роҳи ҳалша ёбем? ба военкомати ноҳиятон паспорти хита метрискои фарзандота, паспорти оилата, ЗАГСона гирифта мераи муроҷиат мекунӣ ва тира аз даъваткунӣ озод мекунанд.
генерал азизҷон нависондай: салом акай сорбон 6 сентябр аэропорти воронеж ҳуй мешавад, чӣ шида ка? Як маълумот медоден, раҳмат барои ҷавоботон. ҳозирашда кушода шидагӣ нестай. агар информатсияи нав ки биромад ҳатман ба шумо хабар мекунем. шамсулло баротов нависондай: ассалому алайкум, акама депорт шидам ай Россия. падарам гражданини Россия, бад шид. ягон роҳи ҳалш ҳаст ма депортма кушода кунам. пешакӣ раҳмат. дар ҳолате ки ҳамсарат агар гражданини Россия боша, ба воситаи ҳамсар мешава ки депорта кушода кунанд. тамом, дигари ягон роҳ надорад. мансур нависондай: ассалому алайкум, ака регистратсияра проверка кадан дар кора дар база ҳаст ё ки нест. услугае ки мо доштем оиди проверка кунӣ ҳозирашда кор накардестиян ва ҳечи тавсия дода наметавонам. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.